ассалому алайкум ҳамшаҳрон, ҳамватанон. Дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён AM 860. имрӯз 26 июли соли 2025 мо дар студияи садои самарқандиён ман Далер Ҳамидов ва Сафар Али Ҳасан. Ассалому алайкум Сафар Али ака, ассалому алайкум ҳамшаҳрон. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Аллоҳ бениҳоят шукр ки мана бо имрӯз бо шумо бо радиои садои Самарқанд ҳамсӯҳбат шуда истодем. мо умедворем ки имрӯза суҳбатамон низ аз таҳти дил мешавад ва шумоён радиошунавандагони муҳтарам хушомадед мегӯем. марҳамат. Сафар Али ака, ҳамирӯзанги шумораи моро як дусе мавзӯи муҳим ба бахшида кардан лозим ёфтем. инам бошад яке аз онҳо хабаргирии беморҳо дар ҷомеаи мо, дар ватан, дар Америка, ҷое ки набошанд. як ҳадисшиноси ки ҳадисҳош саҳиҳ ёфта шудагӣ ин имоми Муслим як ривоят мекунад ки як кас мепурсад оё Аллоҳро дидан мумкин аст? ки ҷавоб медиҳанд ки Аллоҳ таоло мегӯяд ки бемор шудаам вале маро зиёрат накардӣ мегӯяд. вай шахс дар ҳайрат мемонаду мегӯяд ки худоё ман намедонам чӣ гуна туя зиёрат кунам, туя ҷота надонам, туя гиҷо будагита надонам, ман чӣ хел туя зиёрат кунам, ман надонистам туя бемор шудагита. агар Аллоҳ таоло ҷавоб медиҳад ки агар фалон бемора зиёрат мекардӣ маро меёфтӣ мегӯяд. мана ҳамин имоми Муслима ҳамин ҳадисашон худаша ҳақиқатеш кати, ҳақиқатба наздикеш кати, саҳиҳеш кати баъд аз ҳадисҳои имоми Бухорӣ дуюм ҷо меистодааст дунёи ислом. ба мана анамзалин агар фалон бемора зиёрат кунӣ барои моҳон, барои авлоди ҳозир калон шӯйсудагӣ, барои ҷавону пиронсол чӣ қадар муҳим аст беморонро рафта зиёрат кардан, хабар гирифта ондан аз ҳолу аҳволашон. пеш аз он ки ман гап сар кунам, як шоири бузурги тоҷик Абу Абдулло Рӯдакӣ, Абу Абдулло Ҷаъфар бини Муҳаммад Рӯдакӣ як қасидашон аст, қасидаи шикоят аз пирӣ. аз ҳамун дусе сатра ман хонда додани ҳастам. маро бисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд, маро бисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд, набуд дандон лобал чароғи тобон буд, сапеду сим зада буд, дури марҷон буд, стораи саҳарӣ буду қатраи борон буд. кунун замон дигар гашту ман дигар гаштам, асоро биёр ки вақти асову анбон шуд. анбон ин як кашкӯл мегӯянд, менҷи гадоиҳо сиёҳ мушудаги каду сохта мешуд, ҳама авқотам меандохтанд. маънои рамзӣ дорад, чунки гадоиҳо ҳамҷава кашкӯл баста мегаштанд. акун Рӯдакӣ гадоӣ накардааст, лекин ҳамин қадар дандонаша рехтаниша як образ нокарда вай мекунад ки ҳамин хел пирригарӣ, ҳамин хел як ҳолати нағз не. акнун дигар тарафи масъалаи гирем агар боз як шоир мегӯяд ки ҳурмати пирон намову аз ҷавонӣ бас манос, дон ки пирон низ айёми ҷавонӣ диданд. кас ки сол ки рафтан гирад албатта касали мӯлтар меҳмон мешуд. бисёртар эътибор дидагар солашон гузаштагӣ, аз 60 гузаштагӣ, аз 70 гузаштагӣ бисёрашон бемор мешуд. бисёр як хуб гуфтед ки ҳақиқатан Абу Муслима ривояташа бисёр хуб овардед ки хабар гирифтани беморон як кори савоби калон. барои кори савоб кардан албатта як кӯбрики калон сохтан ёки масҷиди калон сохтан ёки раҳҳоро асфалт кардан шарт нест, лозим нест. ҳам имконияташ байраша 2 кило себ гирифта як касала бинед, дилаш кӯҳ баре мешуд. касал аз пагои то бегона дараш ва нёмкад ки кӣ меомдагӣ бошад гуфта. барои ҳамин касала бемора хабар гирифтан, ҳолпурсӣ кардан яке аз савобҳои калони инсонӣ аст. Аллоҳа дидан кати баробар будааст. ҳамин дараҷа як савоби калом будааст. мана
аз ҳамин чиз бохабар будаги ҷамъияти ватани филаделфия бояд гӯям, аз ҳамин ҳамун абу муслима ривояташ хабардоранд, ҳадисаш хабардор ҳастанд ки ҳамин вақтҳои охир бо роҳбари озод Солиев, Уткурҷон, Саъдулло, Суннатулло ҳоҷӣ аз тамоми касалҳои Филаделфия хорафтаги пирҳои ҳолу аҳволашон хабар гирифтанд. яке амрҳо худи ман ҳам будам. Сарам ба осмон расид. бовар мекунедми аз онҳо чизе овардагишон не, аз ҳамон ман хабар гирифта аз ҳол пурсиашон сарам осмон барасид. акнун бисёр касо гуфтаниш мумкин ки акнун ин таврда насиҳат ҳозир ҷавонҳо он қатар намефорад. агар гӯем ки мана ин тавр кардан гӯем, агар бисёри шумо маъқул не. ба наздики як китоби Парда ҳамдамӣ гуфта як шоир, нависанда, як мунаққиди бисёр хуб ки ҳозир дар Нью-Йорк зиндагонӣ мекунад, китоби ҳамкас ман ба дастрас шуд. ман худи он касо рӯбарӯ надидем, аз телефон гап задем ки китобашон пас додан. ҳамин ҷаваям як дар бораи насиҳати ҷавонон як фикрҳои дуруст гуфтаи бааст, шеърҳои дуруст гуфтаи бааст. ман намро хонда метиҳам. аз насиҳат ноқисон комил шаванд, аз насиҳат мудбирон муқбил шаванд, аз насиҳат тоза гардад ҳар диле, аз насиҳат ҳал шавад ҳар мушкиле. агар ҳамин насиҳатҳои калонсолон ба агар ҷавонон гӯш кунанд, пиронро ҳурмат намоянд, аз ҳоли онҳо бохабар шаванд, ин як ҳамин хеле як бузург савоб ки аз масҷид сохтан ҳам, аз як кӯприк сохтан ҳам баландтар аст. ман ҳамин тарафда фикр мекунам. Сафар алака дар ҳақиқат гапҳои рост гуфтед, дуруст гуфтед ки ин пиронсолагӣ сари ҳар яктемо ба хоҳем нахоҳем мебиёд. албатта. ман ҳамин мобайн ба як 7-8 сол пеш госпитал больницаҳои америкаё як кораша наздиктар ёд гирифта дидам, рафтам як 45 рӯз дарунаш ба зиндагонӣ кардем гӯмам мешуд ки чашмам кати дидам ҳамон 2 кило меоварда ки себашам ино ба муҳим набудааст, ино ба эътибор. мана ҳамин америкаҳо хешу табори худаша чӣ тавр хабар мегифтен госпитал ба ман ҳайрон шуда мондам. шаҳри кати меомадем, шаҳри кашба тезтар зудтар дуруст шавед гуфта нависта мондагӣ. забони англисӣ ба get well soon гуфтагеш ин бародар тезтар аз беморитон шифо гиред гуфта менавистааст. якта гул, якта ҳамон шаҳри кати меомден ҳамона худаш дилбардорӣ будааст. америка ба дӯстони азиз ягон чизатон дар кор немон ба хӯрокатон меовардагӣ мевами дигарми мон ба анамон эътиборатон дар кор одамои бемор ба якта ҳамон дидорашона дида ҳолу аҳволатона пурсидагеши худашам гапи калон. дар ҳақиқат далерҷон, аввало ҳурмату иззати калонсолон аз фарзанд сар мешуд. агар ки фарзанд ба насиҳати дуруст кардагӣ бошед, тарбияи дуруст додагӣ бошед, агар дар пири хор намешед. аммо ҷавононе ҳастанд ки ҳурмати падар модар нол, ягон қатар ҳурмат намекунанд, гӯё ки бояд ки ҳамин тавр шавад. ҳамҷа як ривоята ман овардани ман, як фарзанд падараша мезанад, ҳамин қатар мӯл мезанад, падараш воҳ намегӯяд, кашола карда то пеши дарвоза мебарад ки падараш механдад. бояд бигӯяд ки ҳамин қатар задам, чӣ нагуфтӣ? ой пеши то пеши дарвозаи кашолака омдам ки акнун хандисӣ, хандидани маънош чӣ? мегӯяд ки вақташ ба ман ҳам падарама ҳамин хел карда то пеши дарвозаи овардагӣ будам. нигоҳ кунед ки аз Аллоҳ мегаштааст. аввало иззату ҳурмати калонсолон аз фарзанд, баъд аз ёру дӯстҳо, баъд аз хешу товарҳо, сила раҳм мегӯянд, аз хешу товарҳо ва аз одамони равшанфикр ки аз аҳволи ҳамон инсон хабар мегирану як дилаш ба дармон мешаванд, дилаш ба такягоҳ мешаванд. ман
ҳамин хел одамҳоя бисёр ҳурмат мекунам. аллоҳ ба бениҳоят шукр ки ҳамин хел одамҳо дар ҳамин ҷамоаи мо бисёр. ман аз ин ниҳоят хурсанд ҳастам. дар ҳақиқат рост гуфтед, мана ҳамин ҷамъияти o'zbekistoniyoni ватан дар шаҳри Филаделфия ҳамин анъанаи хубро сар кардагӣ. На ин ки рафта хабар гирифтен, шабакаи телеграм ба гурӯҳи ҳамватанон ба эълона мебароранд ки мана бародаро, ягон кас беморонро хабар гирифтанӣ бошед, мана ин номашон, мана ин адресашон, мана ин телефонашон. Рафта хабар гиред мешуд. ин бисёр ҳамин аҳамиятнок ҳамин кайёстагии корашон, хайрнок. ҳақиқатан якашон ба 1000 тиҳад худоим таоло. ҳаминоя корашон пешрав шавад. Акаи Озод, Садулло, O'tkir, Суннатулло ҳоҷӣ ва ин ҳамошон кайёстагии корҳо дар ҳақиқат ғайр аз ин пешам бо дигар ҳамватаноно мо Фаридунакем, ҳамон атрофи Фаридунакемба мегаштагӣ Комил ҳоҷӣ, Одил ҳоҷӣ, Бахтӣ ҳоҷӣ, иноям ҳамин касалбинӣ карда мегарданд, ҳолу аҳвол мепурсанд. барои ҳамон мон барои ҳар якти шумо миннатдор ҳастем. боз як сабаби ки ҳамин масъалаи беморонро рафта хабар гирифтана ман барои чӣ ҳамин рӯз ки шудам Сафаралака, якта ҳамватани мо ҳамин дар шаҳри Филаделфия зиндагонӣ мекунанд. номашон O'tkir Аҳмедов. падарашон ҳозир дар O'zbekiston беморӣ сахт шуда мондагӣ. он кас дар больница ҳозир хорафсен, шифо гирифсен. барои ҳамон ман ҳамина маълум кардам ки дӯстон ҳамин O'tkirra барои дилашона бардоштанд. O'ktamekем барои саломатешона нақс кардагишон занг зада истетон, телеграм катими. он кас ҳозир O'zbekiston ба шаҳри Тошканба ҳолу аҳвол пурсетон, агар сарашон осмон бимерасад. занг зада наметонистагитон, вақти намозатон ба дуо кунетон ҳамин одама. O'ktamekем шифои комил гиранд гуфта. барои ҳамон ман мехостам ки шумоям ҳамин ҳаққи O'ktamekем ба як ду даҳан гап гӯед ки ҳамин дуои худатона. ман медонам шумо одами дуогӯй, ҷавонона устозааш Сафаралака. ҳама шумоя ҳурмат мекунад ҳамин ҷомеа ба шумо. ҳамин як мувозанати муносабати байни фарҳангӣ, байни динӣ, байни инсония ҳамин хелин як тарозуи тиллоша ёфта тонистагӣ ки ҳар як кас ба шумо ҳамоноя забонаша, дилаш ба калиташа ёфта тавонистагӣ. аз барои ҳамин шумоя ҳама ҳурмат мекунад Сафаралака. акнун аввало гуфтан дар кор ки Далерҷон ягон кас гуфта наметавонад ки ман бемор намешавам гуфта. ҳамту ин дасти Аллоҳ ба бемор шудан. ҳатто дидиседми ҷавонҳои ёшам як касалҳои гандава дучор шудагӣ, пирҳоям ҳамчунин. манам фаҳмидам дина намоз ҷума будаги мо ҳаққи ҳамон O'ktameka дуо кардан. албатта аввало аз Парвардигори 18000 олам илтиҷо дорем ки ба тамоми касалон шифои комил тиҳад, аз он ҷумла ба O'ktameka ҳам шифои комил тиҳад. касе ҳеҷ кас илоҷаш бурад агар касал нашавад. бемори ин як рӯзи сахт, рӯзи вазнин. сари одам ба болин афтад, баъд медонад ки дӯст, ки душман, ки нармдил. аз он ҷумла ман ҳамин шумо аз ҳамин ҷа истода ҳамон O'ktameka ва ёрдами калон расондед, мо фаҳмидем. ба шумо ҳам раҳмати калон. сог бошед, саломат бошед. ё Аллоҳ ба тамоми касалон, беморон, маризон шифои комил те. онҳо тезтар нақш дараванд, бо ҳамроҳи оилаашон хушу хурсандона зиндагонӣ кунанд. ман мехостам ки ягон кас касал нашавад. ҳама сог бошад, саломат бошад. субҳаналлоҳ ба ҳар даме ёрте, субҳаналлоҳ кушоиши корте, субҳаналлоҳ ба иззати кун фаякун муроди ҷамъи муъминро ҳосил кун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله شفاتیت همه کسا. تشکری زیاد Сафаралака. باز یک موضوع صحبت امروزی ما فعالانی هموطنان عزیز، همشهران خبرتون هست، میدونیتون. من چند ماه باز من با مسجد سمرقندیانی العصر تشریف مینموییم، نمازمون ادا میکنیم، تلاوت قرآن میکنیم. مسجد العصر فعالشون من التماس کردن که هموطنان، همشهرانیمون کمتر با فعالتر شوند.
масҷид ба нисбатан аз дасташон омадагии дастгирие расонанд, корҳои хуб карда гарданд. ҳамон ман мехостам ки ман аз тарафи ҷавонон гуфтам, шумо аз тарафи пиронсолон ҳамшаҳрамо бигӯед ки даъват кунед ки ҳамин Ал-Асра як дастгиреш баянд ба ҳоли қудрат худашона ҳиссешона як ҷамъ карда ҳамонҷа ба омада муонкати як иттиҳод шуда дастгирӣ кунанд. далерҷон як ҳадис ҳаст ки касе ки ба масҷид якта мех мекӯбад, ҳамон мех то занг зада пусида афтиданеша ҳамон соҳиби мех ба савоб мерастаст. диседми якдом меха савобаша гуфтадем инҷа. ваолон ки барои сохтмони масҷид, барои васеъ кардани масҷид, барои таъмири масҷид аз таҳти дил ёрдам мекунанд. инҳо бисёр як дарёдилҳо инсон ҳастанд. ман ба ҳамон касоне ки то ҳамин вақт ба ҳамин масҷиди аср, на фақат масҷиди Ал-Аср, дигар масҷидҳоям ёрдам кардан ва миннатдорӣ менамоям. садҳо соли зиёд бинанд, садҳо солҳо гузаранд. акнун ҳалво гуфтанд ки даҳан ширин намшуд. ҳоло масҷиди Ал-Аср ба мекардаи кор ҷудо бисёр монд. сафарлака бисёр монд. шубҳа накайсем масҷида моон ба кишода додагии оилаи ҳамроқуловҳо, инчунин Фаридун ҳоҷӣ, писарашон Азиз ҳоҷӣ, Азамат, Алишер, ино ҳаммошон дастгирӣ карда ҳамин масҷида харида ҷомеа ба тақдим карда, шароито карда, то ҳамин рӯза ҳама масъалаи масҷида, созмонӣ ва я газу свету обаш ва я ҳар якта пулаша ино гардони худашон ба гирифта ҳамина карда омайсен. аз номи бутун ҷомеаи самарқандиё албатта мо ҳазорон раҳмат мегӯем ҳамин инсоноба, лекин ҳар якта инсонам имконияташ як худаша як сарҳадаш бошад дар кор мегӯем да ҳамин фақат ҳамин ҳамроқуловҳо оилашон ба вазнинӣ нарасад. моон унҷа мерафтагиҳо аз 500 то чанд ҳазор одама ҳар намози ҷумъа, ҳар рӯзҳои ид ҳамҷа ташриф менамоем, ҳамҷа рӯзамоям мегузаронем. ҳамин одамоям ҳамин ҷамоа ба як аз дасташон меондагӣ дастгиришона кунанд агар мувофиқи мақсад мешуд. гуфта ҳамина фаъолони масҷид ки илтимос карданд, ин Фаридунака мумкин азизҷон шумо ба нагуфта кардагишон дар гуфтагишон мумкин, лекин ин аз тарафи нағзӣ иноя фикри гуфтагошон, ин Комил ҳоҷӣ, Одил ҳоҷӣ, Бахтиёр ҳоҷӣ, Фирдавс ҳоҷӣ, ино ҳаммошон анамина як худи як команда доистагӣ берин нею ми илтимос моон ҳамин масҷидамоя ҳаёташа аз инам нақс дар ҳоли сохтмонӣ ҳаст пешба. ҳамин масҷида ҷош васеътар шудааст, дигар ҷо ба гузаштааст ва ба анча коро кардан дар кор ҳамин баям дастгирӣ кунем гуфтаги мақсад ба илтимос кардам. ман ҳар як суҳбатҳо ки амон пирон тӯйба мешудми, дигар маъракаҳо мешудми, ё ки худи ҳам масҷида мешудми, дар бораи ин ҳамин хел суҳбат мешуд. ман мегӯям ки худи инҳо барои вазнини нафтиянд, албатта бояд ҳар як кас аррӯи тонистанеш. ман нагӯям масалан ин қатара не $100 $200 $500 авай камми гулми фарқаш не, ҳимматаш ҳар як каса ҳимматаш вобаста аст. мо хурсанд мешудем агар ҳамин пирҳо ҳам ҳамин касоне ки мо гӯш карда истодем дар ҳамин радиои садои Самарқанд аз таҳти дил ба ҳамин мадад кунанд, ба ҳамин оила мадад кунанду тезтар ҳамон дига бино кӯшиданеш дар кор вай масҷид ҳамин тезтар ҳамин биноҳош буд шавад. ман хурсанд мешудам. боз як аз шумо илтимос мекунем дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамсолон, то тавонед ҳамин масҷид ба агар ёрдам кунед, ин раҳи Аллоҳ ба бисёр кори хуб мешуд. ба ғайр аз ин мо вақте ки масҷид дар дигар бино мекӯчад, хонаҳои холиш ба кружокҳои забон, масалан забони модарӣ, тоҷикӣ, ӯзбекӣ ё ки масалан фортепиано ё расмкашӣ, ҳамин хел кружокҳоям ташкил кардан ба имкон пайдо мешуд. албатта фарзандони моҳон ки бисёртарафа агар ҳам забони модария донанд,
ҳам масалан сураткаширо ёд гиранд, ҳам мусиқаро дӯст доранд, нур болой нур мешуд. ман мехостам ки аз таҳти дил ёрдам кунанд. ба онҳо фақат раҳмат мегӯем, миннатдорӣ изҳор мекунем, касоне ки ба ҳамин масҷид ёрдам мекунанд. ҳам ту як марказе ки ҳамватаномо омада суҳбат мекардагӣ, якдигари ба дастгирӣ, дасташа дароз мекардагӣ. ин орзуи муҳим буд. Орзуи муҳим буд. Кай хуб орзу мекардем ки як марказ шавад, масҷиди худамо шавад. ҳамин масҷид ба масалан синфҳои ҳар хел кишием, кружокҳои ҳар хеле кишием гуфта кайҳо боз орзу мекардем. Мана дуюм сола ин. дуюм сол ки ҷомаи амал пешид. Акнун бояд ки аз таҳти дил наздиктар ёрдам кунем инҳоа. Ки ин мондаги фикравоям ҷомаи амал пешид. Мана мо ҳамин дар Амрико зиндагонӣ мекунем. Сафаралака барои ҳамин ки як вакилҳои дигар динҳоям калонтаринош, рӯҳонии инсонош ва ҳамин епископош мегӯем. ҳаминоям аз даруни ҳаминоям мана дӯстом ҳаст. Ман дӯсто дорам. Медонам. Маракои ваё ба рафтам истем, ваё маракои мо ба мебиёд, якдигари ба дастгирӣ мекунем. ва якта чизаш ба ҳамин ҳар фақат ҳайрон мешум ки ҳар замон ҳамино ман ба мегӯяд ки ҷомаи шумо ба муҳтоҷо бошандми, ҳастми? Ҳа, ҳаст мегӯям. фурсонед маркази мо ба мо ҳамино ба бепул ёрдам метем, хӯрок метем, ин метем, корро медорем, дигар мекунем. ва ё ҳамин намепурсад ки ҳамон одами инсон ту динат чӣ? Ту мусулмоми ё ин чи христиано бошад? Ту миллатат чӣ? Не, мо фақат ҳамин урусоба ё украиноба ё американцои христиан будагӣ ба ёрдам метем гуфтагӣ гапаш нест дарунаш ба. Ман мехостам ки моҳон месохтагӣ марказу масҷиду ҷомеаям анамин хел тайёр шавад ки ҳар як ки муҳтоҷ омада муроҷиат кардан ба дастгирӣ кунад. На фақат хӯрок кати, дигар кати, кор кати, ҷои хоб кати, як қииндиёш кати, ягон қонун кати, як муаммош пайдо шудан ба адвокатӣ кати. акнун далерҷон як хизмати шумо як ниҳоят як таҳсин ба сазовор шоире як шеъраш аст ки шумо ҳамон шеъра як ҷомаи амалпешонда истед. мегӯяд ки шоир ки дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ барканд ки ранҷи бешумор орад. шумо ҳамин миллаташа ҷудо намкунед, динаша ҷудо намкунед, мобайни ҳаминҳо шумо дарахти дӯстӣ шинонда истодед. аввало барои ин шуморо раҳмати калон. акнун ҳамон масалан центр мегӯяд акун центри масалан христианоме, дигар миллатҳоме, онҳо анча сол шудагӣ, онҳо аллакай пойдевора мустаҳкам мондагӣ. ман умедворам ки ҳамин моҳонам акнун ҳамин хел мешем. моҳонам анам хел мешем. ҳамон аср, маркази аср ҳамин хел ҷо шуда мемонад. ман ҳамин хел фикр ба одамҳо донанд ки ҳамонҷо ба масҷиди аср ба ман ҳамин хел ёрдам мекардем. масалан ҳаст ҳамин хел ки ҳоли роҳи ҳамин Америка бошдам роҳаша наёфтааст. онҳо мефаҳманд ки ҳам аср ба онҳо ёрдам мекунанд, раҳ ёфтан ба ёрдам мекунанд, партофта намемонанд. нисбатан ба масҷид, нисбатан ба ҳамон ҷамоат, нисбатан ба ҳамон гурӯҳ меҳру муҳаббати инҳо рӯз ба рӯз зиёд шуда мегирад. ман умедворам ҳамин. ҳамту дӯстони азиз, Сафаралака бо як ҳамин ҳафти ҳозира, ҳафти гузашта як дусе хабарҳои як хушхабарҳоям шуд дар ҷомеаи мо. яке аз он ин рӯзи чоршанбе дута тарафхонаи нав кушода шуд. Сафаралака яке аз он ин ҳамватанамо Азизҷон ва Фазли ака таги воиш гуфтагӣ, мана ҳамин номашам худамо ба монанд аз таърихи Самарқанд таги воиш гуфтагӣ тарафхона кишодан. шумо иштирок карда дуо кардед ва ё ниятатона изҳор кардед барои вайҳо. ғайр аз вай як бародаромо аз тоҷикистонӣ Маҳмудҷон, ин кас асосгузори компания, як гурӯҳи компанияҳои ватан ки ҳозир супермаркет, мевасабзавот муфрӯхтагӣ, сартарошӣ, он кас боз як тарафхонаи ватан кушоданд дар Баслтон авеню. ҳар дуяшон ба шумо аз номи ҷомеамо як ниятатона расонед. аввало ин 29 ресторана бахелам тарафхона. ба фикрам ҳамту шумореш намондагӣ. ба фикрам 29 ресторан
кушода шудани ресторан, кушода шудани магазин, кушода шудани тарабхонаҳо, дӯконҳо, сартарошхонаҳо, ин як ташаббуси хуб аз тарафи ватандошонамон. Ман хурсандман. Чӣ қадар мӯл шавад, ҳамин қадар конкуренсия бисёр мешуд. Якта акон ҳаминҳо илтимос кардани ҳастем ки сал дили ҳамон миҷозҳо ва клиентҳоям нигоҳ кунану нархам арзонтар карда меъёрво бошад. Меъёр ҳама чизи нағздаин. гирезона намешунам, масалан дил монда намешунам, авқотҳои нав ба нав пазанд, дили ҳамон миҷозҳо ёбанд. Ман хурсанд мешудам ба кори инҳо муваффақият. Тарафи дуюмаш фақат акун тарафхонакатек не. Акун илм биам эътибор тем. Ман тарафдори ҳамин, масалан аз ватанбошои мон ҳам хеле илтимос мекардам ки роҳи масалан илмива, масалан нависандагон, шоирон, олимон масалан ягон чиз ихтироъ кардан, ҷойҳои нағз ба хондани ҷавонон ҳам агар раҳба монда шавад ҳаст, лекин кам. Агар ҳаминам раҳба монагар як нур болои нур мешуд. Ман хурсанд мешудам ки фарзандашона ҳамин хел вайҳо монсен. Ман ба ҳаминҳо ояндаи ҳамаҳо муваффақиятҳо металабам. ба фикрам вақтамоям чист албатта Сафарали ака, вақтамоям медонед камтар вақтамо мондагӣ. Албатта ҳамин масъалаи ҳозир илма ки шудед, ҳозир як ду-се проектҳои бузурги, як дурусти мувофиқи мақсад меомдагӣ моон ҳозир ҳамина болош ба кор кайсем. ҳамуна ҳоли тарафҳои ташкилии масъалаҳош ҳал шудааст. баъд аз ҳал шудагиш албатта мо барои ҳамватанон ҳамшаҳрон маълум мекунем чӣ будагиша. ману шумо ният кардем кай боза ки ҳамин як иттиҳоди нависандагони ӯзбекистонёни америкае ки шуем гуфта боли вай ба кор мекунем. дӯстони азиз, мана як дақиқа вақтамо монд. якта чиза мегӯям Сафарали ака, мон ҳафти гузашта дӯстони азиз, ҳафти гузашта як мултфилма шумо нишон додагӣ будем. бисёр ҳамхел ривюҳо омад ки мон худамо нигоҳ карда ҳамин барои мон ҳамхел хурсанд шудем ки ҳоли ин ҳафта мон албатта барои мултфилм бо як бор гап мезанем ва ҳазор миллион одамо тамошо карданд. дӯстони азиз, мо дар студияи AM 806 садои Самарқанд, ман Далер Ҳамидов ва Сафар Али Ҳасан ҳоҷиакем имрӯз сарбаланду саломат бошедон. онон ки кӯҳан буданду онон ки наванд, ҳар як пайи якдигар якояк бираванд. вин мулки ҷаҳон ба кас намонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. албатта мо оянда дар ин дунё меҳмон бояд ки то аз дастамо ояд нағзӣ кунем. хуш бошед. худо ҳофиз. Саломат бошедон ҳамватанон.